салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи суст ҳал кардани хӯрок ё ин ки дер ҳал кардани хӯрок ба шумо каме маълумот диҳам. Сабабҳои суст ҳал кардани хӯрок хеле зиёд мебошад. Онҳо метавонанд аз ҳисоби кам будани ферментҳои ғадуди зери меъда, суст кор кардани талхадон ё ин ки нағз холӣ нашудани талха, гастрит ё ин ки илтиҳоби меъда, суст кор кардани рӯдаҳо, аз ҳад зиёд хӯрок хӯрдан ё ин ки шикамсери хӯрок хӯрдан. Дар ин ҳолат вақте ки шумо зиёд хӯрок мехӯред, дамиш ба вуҷуд меояд ва ба ғадуди зери меъда ва талхадон нагрузкаи зиёд мешавад ва онҳо наметавонанд нағз хӯрокро ҳал кунанд. Инчунин ҳангоми нарасидани ба организм клетчатка яъне меваю сабзавот, аз ҳад зиёд истеъмоли хӯрокҳои равғанин ва хамирӣ дар вақти соаташ хӯрок истеъмол накардан. Масалан, шумо наҳорӣ кардаеду дар вақти соаташ хӯроки нисфирӯзиро намехӯред. Дар ин ҳолат дар талхадони шумо аз ҳад зиёд талха ҷамъ мешавад ва барои онро холӣ кардан қувваи зиёдтар дар кор мешавад. Аз ҳамин сабаб хӯрок дертар ҳал мешавад. Ва албатта стресс ва асабият шудан метавонад ба кори узвҳои ҳозима зарари худро расонад ва ин боиси он мегардад, ки инсон хӯрокро дер ҳал мекунад ё ин ки иштиҳояш суст мешавад ё ин ки ягон чиз хӯрда наметавонад. Барои нағз ҳал кардани хӯрок ва нағз кардани кори узвҳои ҳозима чӣ бояд кард? Бояд шумо дар як рӯз тез хӯрок хӯред ва кам, яъне дробное питание, 3 маротиба не ю 5-6 маротиба бо миқдори кам. Ҳангоме ки шумо кам ва тез хӯрок истеъмол мекунед, дар талхаи шумо камтар талха ҷамъ мешавад ва он тез холӣ мешавад. Вақте ки талха тез ва нағз холӣ шуд, ин боиси нағз ҳал кардани хӯрок мешавад. Чӣ ки аз видеои пешина шумо медонед, талха барои ҳал кардани хӯрок хело зарур аст. Аз ин рӯ дробное питание ҳам кори талхаи шуморо беҳтар мекунад ва ҳам ҳал кардани хӯрокро низ нағзтар мегардонад. Ба ратсиони худ миқдори зиёди меваю сабзавотро дохил намоед. Меваҳоро ҳаракат кунед, ки бо пӯсташ истеъмол кунед. Истеъмоли нӯшокиҳои газнок, хӯрокҳои хамирии равғаниро камтар кунед. об бисёртар нӯшед ва аз дорувориҳо бошад, метавонад ферментҳоро дохил кунед. Ба онҳо дохил мешавад мезим, панкреатин ва гурӯҳи аз ҳамин доруҳо. Ва барои беҳтар кардани кори рӯдаҳо бошад, метавонед линекс, бифидобактерин, лактобактеринро дохил намоед. Доруҳоро танҳо ба маслиҳати духтур шумо метавонед истеъмол кунед. Инчунин барои беҳтар кардани кори узвҳои ҳозима асабӣ нашавед, стрессро бартараф кунед, тарзи ҳаёти солим баред ва бисёртар ҳаракат кунед, чунки аз камҳаракатӣ низ хӯрок дертар ҳал мешавад. Умедворам, ки наворо ба шумо писанд омад. Саломат бошед.